салом алейкум подписчикони канали Таҷлайн. Наши аввали барномаи пурсиш аст. Барномаи нахустинро мебахшем ба муҳорибаи Ҳабиб ва Тони Фергюсон ки ба наздикӣ шуда мегузарад. Мехоҳем дар ҳамин бобат фикру назари мардумро бифаҳмем ки дар ҳамин бора чӣ фикр доранд. Меравем. Дар ҳамин муҳориба ба фикри шумо ки ғолиб меояд? Ҳабиб ё ки Тони Фергюсон? Албатта Ҳабиб. Конечно Ҳабиб мезанад. Албатта Ҳабиб мезанад. Ба фикри ман Ҳабиб Нурмагомедов. Ҳабиб мезанад. Ҳабиб. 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 Фикри ман албатта Ҳабиб. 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 Иншоаллоҳ ки мусулмонҳо ҳама ҷода ғолиб мебошанд. Ҳабиб Нурмагомедов ҳамеша вақт чӣ мекунад? арифҳои худа бурдагӣ боб мебарад. ин боидам ғолиб меша болош. Ҳабиб ё ки Фергюсон? Ҳабиб. Фергюсон. Мо мухлисои Ҳабибем. Эшна Ҳабиб. шумо умуман тамошо намекунед, нама хеле бояд. Ҳабиб. Ҳабиб. Шунавандаи ман ягон гап гуфта наметавонам. Ин спорт яка. Нима Ҳабиб. Ҳамин бой. Ҳабиб. Ҳабиб. Барои чӣ? барои ки ба бахча охи. Барои ки он зур аст. Ман боварӣ дорам дар. чанд бор чӣ кард? мағлуб кард ҳарифош. Барои ки он пурқувваттар аст аз ҳарифи худ. Барои ки ӯ зур аст. Ҳабиб уҷа маълум аст. пур энерҷӣ, пурқувват. Чаро ки вай пуртаҷрибатар аст. ғайр аз ин тамоми мухлисони Ҳабиб, тамом мусулмонони дунё барои Ҳабиб мо дастгирӣ мекунем, ҳама каса мухлисӣ мекунем ки ғолиб ояд. Вай зур аст, задан метавонад. Накаун мекунад. Барои қавӣ аст. Барои ки Ҳабиб зур аст. Барои чӣ? барои ки Фергюсон техникаш сахта ударош ва опитиш бисёртар аст. боёш хай ҳамаи боёш победа гузаштагиан хай иншоаллоҳ хай чиам победа мешавад. мо балешкои Ҳабиб. хай да ҳамаи боёш боягине самра задагиа. ки соза зур техникаш хуба. чунки чанг ринги ки биромад аму чӣ кард? Хуб бозӣ кард. ба фикри шумо Ҳабиб мезанад ки Фергюсон? намедонам. ман тамошо намекунам. барои ки бозӣ чӣ созе охи. барои ки мо умедворем барои ваз задан. барои чӣ Ҳабиб? Ҳабиб мо уверен дорем. барои чӣ? барои чӣ? уверен. бо ҳамин пурсиши нахустини мо дар барномаи пурсиш дар канали Таҷлайн ба анҷом расид. чихеле ки шумо ҳам шоҳид шудед 95 ё ки 95% зиёдтар аз пурсидашавандагон ба ҷонибдории Ҳабиб Нурмагомедов овоз доданд. барои Ҳабиб ва ҳам ҳарифи ӯ дар муҳорибаи ояндаашон барои комёбӣ хоҳонем. ба канали Таҷлайн ҳатман подписатсия кунед. оянда видеои ҷолиб шуморо интизор ҳастанд. хайр.